салом шогирдои азиз, дарси имрӯзаи мо часпондани патайнои замок. Барои мо чӣ лозим аст? Манам хел лапка и замок, риштаву сӯзан. Манам хел мо кокеткаи тайёр кардем, дублирна часпондем. Аки дастӣ мечаспонем духтаро. Дастӣ аввал мечаспонем, нигоҳ мекунем ки ягон ҷош каҷи клеп нест. Ва манам хел ай тарафи чапа строчка мерем. Ҳатман замоки як тарафа, замоки ки барои ҳамихели патайнои замок ҳастай, ҳавая ҳатман мечаспонем. қатъи ҳавай дарза меравем. Пешаи дарза рафтан духтаро ҳатман замока утю кунен. ҳамо ҷое ки оҳанак шай хел рыждаш кунен, ки так ба таги ҳамо оҳанак бояд шумо строчка биравен. Фақат дарзи рост, каҷи клеп набоша. Ҳар дафъае ки медӯзен духтаро тафтиш кунен, нигоҳ кунен ки ягон ҷош ай оҳан и тарафу ай ҳамо замок берун набаромада боша. Баъде ки духтен, манам хел рустана мегардонем духтаро. Замока маҳкам мекунем. Мебинем ки кани ягон ҷош безеб нест, наметова замок. Баъд ай тарафи чапа ябор утю карда, туғри карда, мебинем ки пасту баланд нест. Ай поён 7 сантиметр зиётӣ мемонему. Анами ҷои оҳанакша мебирем духтаро то пеши анамо кокетка. Кокеткасон чанқай аст, анамуқа мо ҳамҷара мебирем духтаро, ки оҳанак мода халал нарасона. Дар вақти пӯшиданам духтаро ҳами ҷое ки мо оҳан навози замок дароз ки буд, мебиремаш, ки мақсад сих накуна. Баъд нукое ки манам хел латаш мондагия, мо вай секунҷа карда, аккуратни карда замока дар ини ҳавайда медӯзем. манам хел ҳатман утюг мекунем, ҳатман утюг мекунем, ки қолабша гира. Баъд зиётиёша мебирему, боқӣ монда 1 сантиметр где-то зиётӣ монда, чтоб дарун таҳ кунем. Манам хел таҳ ки кардем, вақте ки строчка ки задем духтаро, гирду ба гирди ҳами строчка мезанем. қатъиш ҳами кунҷакора медӯзем. Строчкарам духтаро отдельно мезанем, хел якҷоя гирду ба гирд, чтоб дарзи мо ай тарафи берун натова. Мо анами чӣ хеле ки духта будем, замокача анам хел яктарафа мекунем. Дидена, ай болош намерем. Мешавад ки якҷоям равен, ай боло дарз биёя, не ки бисёриёда маъқул неста. Барои ин қа мо ай боло строчка намерему, як тараф мекунем. Аввал як тарафа строчка мезанем. Манам хел кунҷда ки омадем ҷои секунҷа, кунҷда ҷое ки қат карда будем, амҷода секунҷада омада сӯзана дарунда мемонену, лапкая то дода кунҷа ҳатман секунҷа медӯзен. бо тарафи дигар тараф гардонда, и тарафшам ранги ҳами хел яъне мекунем кокеткораё, ай болош строчка меравем. бо диққат нигоҳ кунед, кунҷа ҳатман духтан дар кора 2-3 бор закрепка қатӣ. агар ҳами патайнои замока монен духтаро, часпондани замок қинӣ надора. баъде ки духтаро духтен, утюг мекунен, дарзи даститонам меканен. аптачкарам хел тайёр карда, дар обыкновен аптачкара мечаспонем духтаро. оддӣ